Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф ва он нафароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. хуш омадем ба канали Автолайф. Бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман Суҳроб. Дар имрӯза навор мо гап мезанем оиди мошинои кредит ва 16 мошини фурӯши дигарам бо тариқи кредит омода кардам ва барои шуморо пешкаш мегардонам. Агар насиб кардагӣ бошад мошинои фурӯше ки бародаро аз шаҳрҳои Россия равон кардагианд, аз тамоми шаҳрҳои Тоҷикистонам ҳастай рӯзи ҷумъада барои шуморо пешкаш мегардонам ва касоне ки мошинои фурӯшиашон мондагӣ ҳастай ҳатман дар WhatsApp равон кунем бародаро, реклама ройгон аст. рӯзи ҷумъа мошинои шуморо пешкаш мегардонем ва миннатдори худамро ба ҳамаи шумо мерасонам. Так 160 000 подписчик дар ҳафта истодаем ва ман кӯшиш мекунам ки наворои нав ва ҷолиба барои шуморо пешкаш гардонам. имрӯза навор дар бародаро оиди кредит камтар гап мезанем. хай шумо ҳамат хуб медонед кредит чӣ хел мешавад ва кредит через банк мешавад ва ма чанд компанияи дигарам дар ҳамин Тоҷикистон кофсум ва чанд компанияи дигарам бародаро даракшан ёфтем. ҳастанд компанияе ки то 50 000 сомонира яъне ки мошиноро кредит метаҳанд ва дигар компанияе ҳастанд ки то 200 то 300 000 сомонира метаҳанд. аз ида болош нестай. хулоса ма дар навори имрӯза 16 мошини ҳархелара омода кардам барои шуморо пешкаш мегардонам. фақат тамошо мекунем, лайкҳоро дариқ намедорем. барои ман ин бас аст. хулоса бародаро кредит чӣ хел мешавад? кредит через банк мешавад, яъне ки 30% аз нархи муайяншуда шумо пешпардохт менамоед ва боқимонда маблаға ҳар моҳ споридан мегиред. ва справкаи ҷои кори давлатӣ яъне ҳатмӣ аст. шумо бояд ягон ҷо кор кунед ва справкара 6 моҳи охирша аз ҳамун ҷо мебарен ва баъдан метавонед бародаро ки шумо кредита ба даст биёред. ва ҳамаи тамошобино, ҳама подписчикои канали ма аз шаҳрҳои Россия ҳастанд ва бисёр бародаро занг мезананд, мегӯянд ки мо чӣ хел бигирем. ва бародаро шумо метавонед дар як ҳолат метавонед ки ба номи ягон хеши табортона, ягон рафиқи наздиктона дар номи ҳамон гирифта метавонед. дар ҳолате ки ӯ дар қайди шаҳри Душанбе бошад ё ки шаҳри Хуҷанд ё ки ягон ҷо кори давлат мекунад, дар номи ҳамон гирифта метавонед. ҳамин қадар роҳҳо ҳастай. аи хел дар номи худатон гирифта наметавонед, чунки шумо ягон ҷо кори давлат намекунед, аз ҳамин сабаб наметавонед. хулоса бародаро навора тамошо кунед, вақтон бештар маълумот мегирем. ва мошини якум бошад Hyundai Grandeur, солаш 2013 кузов седан, объёми мотораш 2.4 ва 88 000 пробег дора, бензини холӣ, растаможка шидагӣ, коробкаш автомат ва гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва нархи ҳамин мошин бародаро 125 000 сомонӣ ҳастай. ва агар шумо ба тариқи кредит бигиред, хоб кредит мешавад бародаро то 4 солай, на 4 сола дора, максимум то 4 сола метаҳанд ва ҳамира шумо метавонед дар муддати 1 сол 2 сол маҳкам кунед. ва ман 4 солаша ҳисоб кардагӣ ҳастам. пешпардохт яъне ки 30% мешавад, шумо пешпардохт мекунед. аз нархи ҳамин 125 000 ҳамин мошин пешпардохташ мешавад 37 500 сомон ва муддати кредит 4 сол ва пардохти моҳона бошад 2610 сомонира ташкил медиҳад. ва мошини дуюм бошад Mercedes E-класс, солаш 2010 кузов седан, объёми мотор 7.5 ва 220 000 пробег дора, бензини холӣ, растаможка шидагӣ, коробкаш автомат ва мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон расход надорад, ҳамаш 100%, 1 сол танировка, задагӣ умуман надора. хоб мошин вагони ва нархи ҳамин мошин 167 000 сомонӣ яъне ки нархи прае ки соҳиби мошин мондагӣ ҳастай 167 000 сомонӣ ва ман ҳамира ба кредит ҳисоб кардагиам. пешпардохташ мешавад ки 50 100 сомон яъне 30%аш ва муддати кредит 4 сол ва пардохти моҳона бошад 3487 сомонӣ шумо споридан мегиред. ва мошини сеюм бошад Land Cruiser Prado, солаш 2007 кузоваш внедорожник ва объёми мотораш 4 ва 182 000 пробег дора, бензини холӣ, растаможка шидагӣ нест, коробкаш автомат ва нархи ҳамин мошин 180 000 сомонӣ ҳастай. агар шумо ба кредит бигирем пешпардохтш мешавад 54 000 сомонӣ, муддати кредит 4 сол, пардохти моҳона мешавад 3758 сомонӣ. ва мошини чорум бошад Volkswagen Golf, солаш 2016
кузов хечибек, свет мокрый асфальт ва объеми мотораш 2 ва 120 000 пробег дора, состояниш нав, бензини холӣ, растамошка, шидагӣ, коробка передач автомат ва гуфтааст ки мошин Golf 7 ва дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 1 сол ҳуҷҷат танировка ва нархи ҳамин мошин 162 000 сомонӣ астай. пешпардохти 0% мешавад бародаро 48 600 сомон, муллати кредит 4 сол ва пардохти монаш бошад 3383 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини панҷум бошад Opel Zafira, солаш 2007, кузов минивен, объеми мотор 1 мотор дизел, растамошка шидагӣ, коробкаш механикай ва гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гази евро 3, нархаш 49 000 сомонӣ ва агар шумо ба кредит бигирен пешпардохт мешавад 14 700 сомонӣ. муллати кредит 4 сол ва пардохти мона бошад 1023 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини шашум бошад Lexus RX, солаш 2010, кузов универсал ва объеми мотораш 3.5 ва 34 000 пробег дора, бензини холӣ, растамошка шидагӣ, коробкаш автомат ва мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳама ҷош 100% ва нархи ҳамин мошин 240 000 сомонӣ астай. пешпардохт мешавад 0% пешпардохт 72 000 сомонӣ, муллати кредит 4 сол ва пардохти мона 5 000 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини ҳафтум бошад Toyota Camry, солаш 2011, кузов седан, объеми мотор 2.5 ва 120 000 пробег дора, бензини холӣ, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай. баъдам дар ҳаминҷа соҳиби мошини камтар маълумот додагӣ аст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, документ 1 сол Америка нозада. нархи ҳамин мошини бародаро 84 000 сомонӣ астай. пешпардохт мешавад 25 200 сомонӣ, муллати кредит 4 сол ва пардохти мона 1754 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини ҳаштум бошад Hyundai Sonata, солаш 2015, кузов седан, объеми мотораш 2.4 ва 110 000 пробег дора, бензини холӣ, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай ва гуфтааст ки Hyundai дар ҳолати хуб қарор дорад, Америкаҳай. хуб, нархи ҳамин мошин 110 000 сомонӣ, пешпардохт мешавад 33 000 сомон, муллати кредит 4 сол ва пардохти мона бошад 2297 сомониро ташкил медиҳад. ва мошин нӯҳум бошад Toyota Mark, солаш 2010, кузов минивен, объеми мотор 2.4, 91 000 пробег дора, состоянии нав, бензини холӣ, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай. ва мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, кондитсионер 100%. ва нархи ҳамин мошин 99 000 сомонӣ аст. агар ба кредит бигирем пешпардохт мешавад 29 700 сомонӣ, муллати кредит 4 сол ва пардохти мона бошад 2067 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини даҳум бошад Opel Astra G, солаш 2010, кузов универсал ва объеми мотор 1.6 ва газа бензинай, растамошка шидагӣ, коробкаш механик ва гуфтааст ки 1.6 инжекторай дар ҳолати хуб қарор дорад. нархи ҳамин мошин бародаро 65 000 сомонӣ аст. агар шумо ба кредит бигирем пешпардохт мешавад 19 500 сомон, муллати кредит 4 сол ва пардохти мона бошад 1357 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини 11 бошад BMW 5, солаш 2009, кузов седан, объем 2.8, 104 000 пробег, бензини холӣ, растамошка шидагӣ, коробка передач робот, растамошка шидагӣ ва гуфтааст ки мошини Европа фулай, ягон камбудӣ надора, ҳама наворота дора. нархи ҳамин мошин 119 000 сомонӣ астай. агар ба кредит бигирем пешпардохти шумо мешавад 35 700 сомон, муллати кредит 4 сол ва пардохти моҳона бошад 2485 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини 12 бошад Hyundai Elantra, солаш 2018, кузов седан, свет мокрый асфальт ва объеми мотор 2, бензини холӣ, растамошка шидагӣ, коробкаш автомат, гуфтааст ки ҳолаташ беҳтаринай, нархиш 133 000 сомонӣ. агар шумо ҳамира ба кредит бигирем пешпардохт мешавад 39 900, муллати кредит 4 сол ва пардохти мона 2777 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини 13 бошад Chrysler, солаш 2008, кузов седан, объеми мотор 3.5 ва газ бензинай,
растамошка шидагӣ, коробкаш автомат ва мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва гуфтааст ки ягон камбудӣ надорад. нархи ҳамин мошин бародаро 65 000 сомонӣ астай. хуб, агар шумо ба кредит бигирен, пешпардохти шумо мешавад 19 500 сомон, муддати кредит 4 сол ва пардохти мона 1357 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини 14 бошад, Opel Astra 8, соли 2007, кузов хечибек, объёми мотор 1.8 ва 140 000 пробег дорад. бензини холӣ, растамошка шидагӣ, коробкаш механикай. нархи ҳамин мошин 70 000 сомонӣ астай. агар ба кредит бигирем, пешпардохт 21 000 сомон, муддати кредит 4 сол ва пардохти мона бошад 1461 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини 15 бошад, ВАЗ 2107, соли 2010, кузов седан, объёми мотор 1.7, инжектор, бензини холӣ, растамошка шидагӣ, коробкаш механикай. нархи ҳамин мошин 35 000 сомонӣ астай. агар шумо ба кредит бигирен, пешпардохти шумо мешавад 10 500 сомон, муддати кредит 4 сол ва пардохти монаи ҳамин 07 бошад 730 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини 16 бошад, ВАЗ 2199, соли 2003, кузов седан, объёми мотор 1.5 вак, бензини холӣ, растамошка шидагӣ, коробкаш механикай ва мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи ҳамин мошин 34 000 сомонӣ астай. агар шумо ба кредит бигирен, пешпардохт 10 200 сомон, муддати кредит 4 сол ва пардохти мона 710 сомониро ташкил медиҳад.